ин замини пурҳосил майдони боғбони бо таҷриба ва ё замини назди ҳавлигӣ нест. Ин замини мактаб аст. Мактаби рақами 23 шаҳри Хуҷанд. аз заминҳои корами обии ин муассиса ҳосили сеюмро омӯзгорон ғуну чин мекунанду барои кишти чаҳорум омодагӣ мебинанд. Тақрибан 15 сотиқ замин доранд, ки то имрӯз пурра истифода шуда ба ҷуз аз пиёз ҳама намуди сабзавоту меваҷот кишт, парвариш ва захира карда шуд. ҷомеаи омӯзгорӣ мақсад гузошт, ки тамоми майдонҳои назди мактабиро ба боғ ва заминҳои корӣ табдил диҳем. ташаббуси моро хонандагон, омӯзгорон дастгирӣ намуданд ва таи 2 сол аст, ки мо дар гирду атрофи муассиса асосан дарахтҳои мевадиҳанда, инчунин растаниҳои полизӣ, мевадиҳанда кишт карда истода барои фасли зимистон, барои ошхонаи мактаб, барои истифодаи умум захира намуда истодаем. имсол низ бо дастгирии собиқ хаткунандаҳои мактаб мо як боғи навбунёд барои зардолии мисанҷили интенсивиро бунёд намудем. инчунин дар байни қаторҳо мо кишти харбуза, тарбуз, кадуро баромондем. дар ин замин картошка, сабзӣ, шалғам, лаблабу, пиёзи кабуд бо имҷон ва умуман ҳама намуди сабзавоту меваҷот кишт мешавад. миқдори муайяни ҳосил захира мегардад. бештари ҳосилро кормандони хоҷагии мактаб ба омӯзгорон ва муаллимони собиқадор тақсим намуданд. ин кор 2 сол инҷониб дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 ҷараён мегирад. ҳадаф самаранок истифода намудани замин ва таъмини ошхонаи мактабу омӯзгорон бо маҳсулотҳои худии хушсифат аст. ин киштро барои захираи мактаб ҷамъ намуда истодем. барои нигаҳдорӣ мо онҳоро ба тарзи консерва сахт карда истода барои фасли зимистон, барои чорабиниҳо, гузарондани чорабиниҳо, истифодаи умум дар ошхонаи муассиса захира намуда истодаем. ҳосили кишт ба ҷуз аз захира ба омӯзгорон баробар тақсим мешавад. ин амал барои баланд бардоштани шароити таъминоти оилаҳои ҳар як муаллими мактаби мазкур то андозае мусоидат мекунад. ҷиҳати дигари истифодаи бо мавриди замин пеш аз ҳама тарбияи насли наврас ба рӯҳии меҳнатдӯстӣ, рӯзгордорӣ буда хонандагони муассиса ба корҳои хоҷагию заминдорӣ омода мешаванд. дар дарси меҳнат ҳамроҳи муаллим баромада мо худомо дар бари онҳо месем, сари онҳо ёрдам карда, кишти кор карда, заминҳои бел карда дода, ҳар як чи фаҳмода барои чӣ кор кардостаянд. барои он хотир ки мана як мактаба тамом кардам, агар як миллиони мегӯянд ки мана ҳамин саҳми меҳнати мо гуфта хурсанд мешавам. маълим барои ҳамон мактаб бачаҳоям ҳамаашон габа гӯш мекунанд. не нагуфта баромада кор карда мо кади ҳамроҳ мактаби зебо карда истодем. чӣ тавре ки дидем озин мош коштагӣ аз ҷумла сабзи коштагӣ, мана бодирин коштагӣ, қаламфури болғари коштагӣ, ҳама чиз барои мактаб, барои муассиса захира мекунем. вақташ мана худо хоҳ замонҳо тинҷӣ шавад ва ошхона кор кунад, бо бачаҳоям овқот карда, овқот ба андохта овқот метем. барои ҳамин хотир ҳамаш мавлуда раҳматова омӯзгори фанни технология дар мактаби 23 мебошад. вай барои хонандагони синфҳои болоӣ дарси рӯзгордорӣ мегузарад. муаллима мегӯяд, яке аз роҳҳои асосии ҷалби хонандагон ба меҳнати ҳалол ин баробари гузарондани дарсҳои назариявӣ, иштироки амалии онҳо мебошад. вақте ҳар як хонанда ба замин унс гирифта кор мекунад, дар ғунучини ҳосил кӯмак менамояд ва барои захира кардан ёрии амалии худро мерасонад. ин ба ташаккули кӯдак таъсири мусбӣ мерасонад. дар синфҳои 7-8 ин мавзӯъ ҳаст ки бояд дар вақти захира кардани ҳамин тирамоҳ ҷамъоварии меваҳо ки мешавад, дар онҷо мо мавзӯи асосии мо ҳаст ки дар онҷо захира кардани меваҷот, пухтани мураббо, сахт кардани компотҳо, намудхош ва истифодабари бонкаҳое ки дар онҷо мо маҳсулот сахт мекунем, чӣ тарзе вайро бо мо бояд ба гигиени санитарӣ риоя карда истода, онро чӣ тарз ва стерилизатсия ва пастеризатсия мегӯянд, ба махсус парҳо дошта истода чӣ хел вай истифода мебарад. ҳамон мо дарси махсус ҳаст ҳамин барнома. онҷонда ҳаст ки тарзи реза кардани сабзавот, масалан якта сабзи гирем, чанд намуд реза карда мешавад ва бо вай чӣ қадр маҳсулотҳоро захира кардан. умуман дар даруни боқилаҷон масалан сабзи бошад, анақно аз ҳамон ҷо сар мешавад. хонандагон албатта дар ин вайҳо иштирок карда заҳми худошона гузаштанд.
ҳоло дар муассисаи рақами 23 шаҳри хуҷанд беш аз 400 банка маҳсулотҳои консервагӣ захира шудааст. барги ток, ғӯрача, афшураи помидор, бодиринг, боқила, мураббо ва дигар маҳсулоти хоҷагии қишлоқ дар анбори мактаб нигоҳ дошта мешавад. ҳамаи ин захирагиҳо аз майдони мактаб буда маҳсули меҳнати омӯзгорону хонандагони ин муассисаи таълимӣ мебошад. ба ин васила маъмурият ва аҳли коллективи мактаб дастуру супоришҳои роҳбарияти вилоятро дар мавриди омодагӣ ва захиракунӣ дар фасли зимистон амалан иҷро карда истодаанд. чӣ гуна мо бояд захира кунем ва мардумамонро шикамашро сер гардонем ки зимистон азоб накашанд. масъалаи асосии мо ҳозир ҳамин аст. пеш аз ҳама ҳамин пешгирии бемории COVID-19, дуюм ҳамин нархи бозора имрӯз ҳамин мӯътадил нигоҳ дошта захираи аз 1 то 2 сола кардан. тамоми имкониятҳо ҳаст. коркард ва кишти такрории заминҳои назди ҳавлигӣ пайваста таъкид мешавад. бо амалӣ намудани истифодаи босамари замин шахс метавонад рӯзгори худро ба фасли сармо ғанӣ кунад. мисоли истифодаи замин дар мактаби 23 шавқу ҳаваси заминдориро дар дигарон бедор карданаш мумкин. аз истифодабаранда танҳо хоҳиш ва кӯшиш лозим. боқӣ замин инсонро мехӯронад. гузориши мафнушкур ва наимҷон айюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.